дирӯз Теймур Раҳимов дорандаи медали биринҷии бозиҳои олимпӣ дар варзишгоҳ дар ин маҷмӯаи варзишӣ буданд ва бовар дорем ки имрӯз ҳам хуб куҷое нишастанд, ҳарчанд ҳоло коргардон барои мо нишон надоданд ва хуб дастгирӣ хоҳанд кард Улуғбек Раҳимовро ки акнун сулолаи Раҳимовҳоро хуб яъне идомадиҳандаи ин роҳ аст. рақобат идома дорад ва Абори талош карда истодааст ки пеш аз ҳама аз чанги Раҳимов раҳо шавад. идома меёбад ҳоло рақобат ва асоси ҳаракатҳои Абори ин фирор кардан аст аз усулҳои иҷромекардаи Улуғбек Раҳимов. огоҳии аввал барои рақиби Раҳимов дода мешавад. ва рақиби хуб Улуғбек Раҳимов намояндаи Конго аст аз қитъаи Африқо. то ҷои мушкил идома дорад ин рақобат. Мушкил идома дорад дар вазни зери 95 кило. ва як ҳаракати хуби дигари Улуғбек Раҳимов, аммо муваффақ намешавад инҷо паҳлавони мо. то ин ки рақибро ба тахтапош бизанад, вале ба ҳар ҳол барои ин ҳолат ба ӯ имтиёзи бадан дода шуд. дубора талош мекунад Улуғбек Раҳимов. қариб буд ки ин дафъа сари китф мекард Бориро, аммо муваффақ нашуд. аз дасту гиребони рақиб мегирад Улуғбек Раҳимов ва иҷрӯи ёботии усули ҳалукро мебинем аз тарафи Улуғбек Раҳимов. албатта каме ҳоло мушкилӣ кашида истодааст Улуғбек Раҳимов. асосан мушкилӣ аз он аст барои Улуғбек ки рақиб ҳамеша дар ҳоли фирор кардан аст. баъзе вақт паҳлавонони мо рост куштӣ мегиранд, аммо махсусан Абори айни ҳол хеле хуб фирор карданро балад аст ва ӯ дар ҳар лаҳза кӯшиш карда истодааст ки аз чанги Раҳимов халос шавад. хуб дар майдони дигар ҳоло рақобатҳо байни бонувон идома доранд.
ҷо номаёндаҳои Конго ҳам ҳастанд ки албатта рафти ҳунарнамоии ябориро хуб ҳоло ба навор мегиранд ҳатто. Тамбе ҳатто гирифт абори ва ҳамаки 24 сония дигар боқӣ мемонад то поёни рақобати Улуғбек Раҳимов ва ҳамон як имтиёзи бадан ягона дастоварди Улуғбек Раҳимов аст то ин ҷо. ва тамом ва ҳамон як имтиёзи бадан Улуғбек Раҳимов пирӯз мешавад ва ба даври дигар мегузарад. Акнун дар вазни зели 95 кило. Табрик мегӯем ин ғалабаро ва боз ҳам интизор мешавем ва варзишгарони дигар.